спонсори видеои мо компанияи Mailbet. Агар шумо хоҳед ки маблағи зиёдро ба даст оред, пас дар силкаи таи комментария бида бидроен ва регистратсия кунен. Дар вақти регистратсия метонен промокоди тоҷика бизанен ва то 9000 бонустон метиҳанд. Бародарое ки уқаи чизо хабардор нестанд, метонанд дар инами телеграм канал подписатсия кунанд ва рӯи инами бародар монанд чизош 100% мегзара ва мо боша видеомона сар мекунем. Рафтем. бихоҳем ки видео бисёртар шава, бисёртар подписчик шава, бо видеои ништяк мешава. Рафтем. Не! Чӣ баба туфлиёт дуромадӣ? Бикаш туфлиёта Майкл. Раҳмат. Ман сағираро ку ая чӣ? Ая газета ая объявление ёфтам. Сағра ки зурая. Ҳайози мо гӯё да як комната зиндагӣ. Биё ёрдамат кунам. Биё иса. Ита. Иса мерем ита. Ита биё. Хак ма кӯшиш мекунам ёрдамаш кунам. Лекин сағираам сағираи хулиган ай. Майкл. Сағираи яйтай. Ты чӣ бали босои мара гирифта дри мошинка ахта дохтӣ? Сағира ҳама арӯсои мара кушт. Агар ман Майкла қати ягон арӯс монум ку арӯз, дига ман ӯ арӯса намебинам. Ку дар бораи худат нақл кун. Ма чӣ бигум охи ҳамин шав мешава қати дигонаҳо мо мерем ҳар ҷо прогулка, хак мо бачабозӣ хеле коро намекунем. Ой телефон, интернет ам нағз намебинам. Тенҷи бадда. Ҳози ман миём, ҳози сразу миём айна. Зиндагии қати Майкл ганда қинае. Майкл. Сағира. Гумш ки. Лекин Сағира пули хонара мо ба мо мета, овқатҳои гаринӣ ба маза мепаза. Медоне намира. Я арӯси дига доштим ку Гулсанбӣ. Сағира ӯзи ҳами арӯси миёяд кумада ганда маъқулай. Фаҳмидӣ? Ягон чӣ наки братҷон. Ҳичи. ӯ миёяд ты хабки нарасаш. Майли? Братем ку. Хта дур қапаю майли? Майли брат? Гап нест. Раҳмат радноҷон. Хай ман рафтам брат. Салом. ин хонаи Анвар шонай? Чӣ хелӣ? Биё. ин аҳамият натаи квартирант май бидро. ин квартиранти қадбаланди хушрӯай. Бишин. Ягон чӣ нӯшиданӣ биёрамад? Чӣ хеле ки ты қати ма биёӣ? Майли. ин квартиранти тарус надора? Ягон та надора. Вапше даже надоштай. ин қазур? Зур? Мегумам қазур ки? ҳаму зурай? Гарени зураам хушрӯай ки қадш баланд нигоҳ кия бурда. Ман намедонам чӣ хел маъқул шуда буда. Сағира хушрӯам нест. Ман мехоҳам ки мо қатима зиндагӣ накунӣ. Майкл мара хол нигоҳ накӯ. Накӯ била. Бача безеб нигоҳ накӯ. Гулсон? Ту дар комнатаи Майк чӣ кор мекунӣ? Ман гап доштум Майкда. Майк мара худаш фаро кард. Гуфтем яда чанқ кунем қатим. Ай қати. Ту серёз нагуфтаистӣ? ин гап ростае? Майкл, бифаҳмонша. Ту медонӣ ки остра мекуша. ин мара намераса. фаҳмиди корти набоша. Гап нест. хушбахтияр дада. Майла. мебахшӣ Майкл. Ту Сағира кол намедонӣ ман ки. ту ин кора барои худат кардӣ? барои ма кардӣ? гап нест Майкл брат. раҳмати калон. ҳами бародарӣ ку бояд ҳама вақт боша. арӯз бисёрай мешава арӯз. фаҳмиден? Майк? шӯхӣ мекуна Майкл брат.
бачако лайк подпискаро фаромӯш накунед. Ow.